як саволи дигар акаҷон, ин ҳамин фаромӯш карда хӯрдан рӯзаро намешиканад, лекин тасодуфан дар вақти таҳорат об ки аз ҳалқ рафт рӯзаро мешиканад. ҳикмати ҳамин чизро мефаҳмондед акаҷон? Тасодуфан? бале, вақте ки таҳорат мекунӣ, дар даҳан об мегирӣ, тасодуфан мераванд дар ҳалқ. вақте барои мисол ғарғара намекунӣ, яке меравад да. Ба ҳар ҳол тасодуфан камтар масъалаи баъзеҳо ихтилофи назар доранд, аммо масъалаи фаромӯшона хӯрдан насси сареҳ омадааст ва инчунин қоидаи шариат ҳам ҳамин аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки аз уммати ман фаромӯшӣ бахшида шуд. яъне як инсон фарз кардем намози асрро нахонд, дар гумонаш аст ки хонд, фаромӯш кард, вақти шом шудааст, шом хонд, баъд ба хотираш омад ки аср нахондааст. дар ҳол асрро хонда медиҳад, вале гунаҳкор намешавад дар пеши Аллоҳ таоло, барои он ки вай фаромӯш кардааст. ва касе дар моҳи рамазонам ман насия фаакала ав шариба ва ҳува соимун, касе ки фаромӯшхотирона хӯрдааст ё нӯшидааст ҳолон ки ӯ рӯзадор аст, фалютимма савмаҳу гуфтанд, пас рӯзаашро пурра кунад. фаиннама атъамаҳу Аллоҳу ва сақоҳ, чун Аллоҳ ӯро таому шароб додааст, яъне меҳмондорӣ кардааст Аллоҳ таоло ӯро, яъне фаромӯш кардааст. барои фаромӯшӣ гуноҳ нест. инам тасодуфан шуд, вале бояд эҳтиёт мекард, яъне эҳтиёт накард. аз ҳамин ҳисоб гуфтанд рӯзаш мешиканад.